инабад волидайн аз шароити хизмати ҳарбии фарзандонашон аз қисмҳои ҳарбии 06870 ноҳияи Шоҳмансур ва 07033 ноҳияи Рӯдакӣ дидан намуданд. Дар доираи нақшаи чорабиниҳо бахшида ба ифтихори 29-мин солгарди рӯзи таъсисёбии Қувваҳои Мусаллаҳи Ҷумҳурии Тоҷикистон бо ибтикори мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Ҳисор дар ҳамкорӣ бо сохторҳои дахлдор иқдоми сафарбарнамоии волидайн ҷиҳати ошноӣ бо шароити хизмати ҳарбии фарзандонашон аз қисмҳои ҳарбии 06870 ноҳияи Шоҳмансур ва 07033 ноҳияи Рӯдакӣ ташкил карда шуд. ҳайати волидайни сарбозонро роҳбарияти шаҳри Ҳисор пазироӣ намуда барои тарбияи фарзандони ватандӯсту хештаншинос ки имрӯзҳо бо сари баланд ва бо садоқати афзон дар сайфи Қувваҳои Мусаллаҳи Ҷумҳурии Тоҷикистон хизмати ҳарбиро анҷом дода истодаанд, изҳори сипосмандӣ бепоён баён намуд. Бо дидорбинии сарбозон, намояндагони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ, Кумитаи иҷроияи Ҳизби Халқии Демократии Тоҷикистон дар шаҳри Ҳисор, бахши кор бо ҷавонон ва варзиш, Комиссарияти ҳарбии шаҳр, бахш оид ба корҳои дини мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳр, раисони ҷамоатҳои шаҳраку деҳот, шуъбаи кор бо занон ва оила, кормандони бахши фарҳанг, собиқадорони ҷангу меҳнат ҳамроҳӣ намуданд. ҳайати волидайни сарбозон дар қисмҳои ҳарбии 06870 ноҳияи Шоҳмансур ва 07033 ноҳияи Рӯдакӣ бо шароити буду бошт, ошхона, ҷойи хоб, макони истироҳату фароғат ва машғулиятомӯзии сарбозон дидан намуданд. Баъдан дар чорабинӣ намояндагон суханронӣ намуда афсарону сарбозони шуҷои ватанро ба муносибати таҷлили 29-мин солгарди таъсисёбии Қувваҳои Мусаллаҳи Ҷумҳурии Тоҷикистон шодбош гуфтанд. дар арафаи рӯзи таъсисёбии Қувваҳои Мусаллаҳи мамлакат роҳбарияти қисмҳои ҳарбӣ ва сарбозон бо сипосномаи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Ҳисор, Кумитаи иҷроияи Ҳизби Халқии Демократии Тоҷикистон дар шаҳри Ҳисор, бахши кор бо ҷавонон ва варзиши шаҳри Ҳисор, Комиссарияти ҳарбии шаҳр, шӯрои собиқадорони ҷангу меҳнат ва ташкилоти ҷамъиятии бартарафсозии садамаи атомии Чернобил сарфароз гардонида шуд. барои хандаи ман то саҳар бедор биншастӣ, табассум дар лабу ашкат равон карди ту эй модар. дар охир ҳунармандони бахши фарҳанги шаҳр сурудҳои ватандӯстонаро пешкаши сарбозон намуданд. иқдоми мазкур ҷиҳати баланд бардоштани ҳисси ватандӯстии ҷавонон мусоидати фаъол хоҳад кард.